Рақобатҳои даври 12-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ бо бозии марказии давр, дидори ду дастаи пешсаф Истиқлол ва Хуҷанд оғоз гардид. Рақобати ин дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе сурат гирифта, бо ҳисоби 4-0 бар суди соҳибони майдон ба анҷом расид. Дар дақиқаи 31-уми рақобат ҳамлагар Манучер Ҷалилов тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Хуҷанд сохта, ҳисоб боз гардид. Дар дақиқаи 48-уми рақобат Муҳаммадҷон Раҳимов голи дуюми дастаи Истиқлолро ба самар расонид. Алишер Ҷалилов бошад, дар дақиқаи 59-уми рақобат маротибаи сеюм дарвозабони дастаи Хуҷандро маҷбур кард, то тӯбро аз дохили тури дарвозааш берун орад. Табрези Давлатмир дар дақиқаи 78-уми рақобат ба натиҷаи ин дидор нуқта гузошт. Ҳамин тавр, дастаи Истиқлол бо тафовути 11 имтиёз аз дастаи Хуҷанд дар ҷадвали умумии мусобиқот пеш гузашт. Мы от игры к игре прогрессируем. Вот. Еще хотелось больше агрессии, поэтому в этом плане нам есть куда расти и есть что добавлять. Поэтому мы будем над этим работать и в следующих играх постараемся это продемонстрировать. Ин сеюм бозӣ ки буд дар як ҳафта, мумкин монда буданд ва дар қисми аввал, ба фикри ман, бозӣ хеле хуб буд. Як хатогие ки дар қисми аввал буд, ба гол ба дарвозаи мо овард, лекин бозӣ хеле хуб буд ва бачаҳо ҳаракат карданд. Дар қисми дуюм, ба фикри ман, қувва нарасид ва аз сабабе ки бисёри бозингару лат хӯрдагӣ буданд, дар ин бозӣ иштирок накарданд, натонистем ки бозиро камтар ба дигаргунӣ бо бозингарое ки ба майдон мебироянд, камтар тағйирот ёбем. Аз ҳамин сабаб, ба фикри ман, Истиқлол бозии худро дар қисми дуюм, гуфти чизо, бони қапиду ва бозиро ба он бо равиш рафт, ки чизе ки Истиқлол мехост. Бозии ҷолибу диданӣ миёни дастаҳои футболи Локомотив Помир ва Истаравшан баргузор гардид. Ёдовар мешавем, ки ин ду даста дар мавсими ҷорӣ талош доранд, ки то дар Лигаи Олӣ боқӣ бимонанд. Ҳарчанд дастаи шаҳри Душанбе бо тафовути ду гол пешсаф буд, аммо то охири рақобат истаравшаниҳо тавонистанд, ки таносубро баробар кунанд. Дар дақиқаи 34-уми рақобат Ислом Зоиров ҳисоби дидорро боз карду Локомотив Помир ба пеш баромад. Баъд аз 3 дақиқаи голи задаи Ислом, ҳамакнун Шаҳром Сулаймонов низ ташаббусро ба даст гирифту бори дуюм тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Истаравшан сохт. Дар дақиқаҳои охири қисмати аввали рақобат аз ҳайати дастаи Истаравшан Отабек Каримов ба як голи сардодаи ҳамдастагонаш посух гардонида, ҳисобро 2-1 сохт. Дар қисмати дуюми рақобат саҳитараш дар дақиқаи 82-юми бозӣ Азизҷон Шамсиев голи дуюми дастаи Истаравшанро ба дарвозаи Локомотив Помир зада, меҳмонон нагузоштанд, то аз Душанбе бидуни имтиёз ба хона баргарданд. Мо омода будем барои ин бозӣ. Фақат ҳамин як рӯз, 2 рӯз хеле мушкил буд, ки 2 рӯз истироҳат буд. Тайёрии ҷиддӣ дидем, мехостем ғалаба кунему. Имрӯз рақибам хеле хуб бозӣ кард. Бозии ҳангомавӣ дар даври 12-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Кӯктош баргузор гардид, ки дар ҷараёни ин вохӯрӣ футболбозон ба дарвозаҳои ҳамдигар дар маҷмӯъ шаш гол заданд. Дар дақиқаи 18-уми рақобат тавассути иҷрои зарбаи ҷаримавии 11 метра Фирӯз Бобоев дастаи клуби марказии варзиши Артишро бартарӣ дод. Легионери дастаи Кӯктош Принс Артур дар дақиқаи 21-уми рақобат мувозинатро барқарор кард. Футболбози дигари дастаи Кӯктош Мбеке Сиёбачеу Диедони дар дақиқаи 34-уми рақобат тими футболи Кӯктошро ба пеш баровард. Муҳсинҷон Абдуғаффоров дар дақиқаи 38-уми рақобат бори сеюм хати дарвозаи дастаи клуби марказии варзиши Артишро рахна кард. Дар дақиқаҳои изофанамудаи қисмати аввали рақобат бозам Муҳсинҷон Абдуғаффоров голи чаҳоруми даста ва дуюми худро дар ин вохӯрӣ ба ҳадаф расонид. 6 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ футболбози дигари Кӯктош Собирҷон Холматов голи панҷуми дастаи меҳмононро ба дарвозаи клуби марказии варзиши Артиш зада, бадин васила тими футболи ноҳияи Рӯдакӣ бо ҳисоби 5-1 дар сафар дастаи клуби марказии варзиши Артишро сарафканда сохт. Дар идомаи рақобатҳои даври 12-уми Лигаи Олии Тоҷикистон бошгоҳи Душанбе 83 тими Регар Тадазро ба ҳузур пазируфт. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат доир гардида, бо ҳисоби 3-0 ба суди соҳибони майдон хотима ёфт. Дар дақиқаи 18-уми қисми аввали дидор меҳмонон дар дохили ҷаримагоҳи хеш ба қоидаситезӣ даст заданд ва довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин намуд. Ҷаримаи 11 метраро сарвони дастаи Душанбе 83 Элчибек Рашидбеков ба гол табдил дода, дастаашро ба пеш баровард. Акблей Ҷонс дар дақиқаи 22-юми нерӯсанҷӣ аз партофти Элчибек истифода намуда, ҳисобро 2-0 намуд. Голи сеюмро дар дақиқаи 55-уми қисми дуюм беҳтарин бозингари дидор Колин Садуҳане вориди дарвозаи Фатулло Бобоев намуд. Дар дерби навбатии вилояти Хатлон байни дастаҳои Лигаи Олӣ дастаи Файзканди ноҳияи Восеъ дар майдони хонагии худ, варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб, дастаи Хатлони шаҳри Бохтарро дар доираи даври 12-уми Лигаи Олӣ пазируфт. Бозии мазкур барои ҳарду даста муҳим арзёбӣ мегардид, зеро дар ҳолати ғолибият дастаи Хатлон имкон дошт, ки ба зинаи дуюм барояд. Барои дастаи Файзканд бошад, ғолибият дар ин бозӣ баҳри мустаҳкам намудани мавқеи худ дар зинаҳои болоии ҷадвали мусобиқот арзёбӣ мегардид. Дар қисмати аввали дидори имрӯза ҳарду даста бештар дар хатти дифоъ ва дар ҳолатҳои мусоид ба ҳуҷум мегузаштанд. Қисмати аввали дидори имрӯза бошад, мусовӣ ва бидуни гол анҷом пазируфт. Дар қисмати дуюми бозӣ бошад, ҳарду даста пай дар пай дар хатти ҳуҷум қарор гирифта, имкониятҳои хуби голзаниро созмон доданд. Зимнан, дар дақиқаи 49-уми бозӣ дарвозабони дастаи Хатлон ба хатогӣ роҳ дода, ҳамлавари дастаи Файзканд Анвар Муродовро аз поя афтонид, ки дар ин ҳолат довари марказӣ зарбаи ҷаримавии 11 метра ё худ пеналти таъин намуд. Ҳамлавари канории дастаи соҳибони майдон Шарафҷон Солиев ба назди тӯб омада, имконияти ба амал омадаро ба гол табдил дод ва ҳамин тариқ дастаи Файзканд бо ҳисоби 1-0 ба пеш баромад. Бо гузаро шудани ҳамагӣ 4 дақиқа баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ ҳамлавари дастаи Хатлон Бикотал Тони тавонист, ки як гол ба дарвозаи соҳибони майдон ворид намуда, таносубро дар бозӣ барқарор намояд. Дар идомаи бозӣ бошад, дастаи Файзканд бо бартарии зиёд пайваста дар хатти ҳамла қарор дошт ва ниҳоят дар дақиқаҳои изофашуда баъди зарбаи Саёди Ковусшоҳ ҳамдастаи ӯ Анвар Муродов голи дуюм ва ғалабаовари дастаи Файзкандро ба самар расонид. Дидори дастаҳои Файзканд ва Хатлон дар даври 12-уми Лигаи Олӣ бо ҳисоби 2-1 бар нафъи дастаи соҳибони майдон Файзканди ноҳияи Восеъ ба анҷом расид. Бозӣ бисёр мушкил аст, аз ҷиҳате ки аллакай маълум шудааст, ки рӯз то рӯз фурсат нест. Мо бояд шогирдонро аз ҷиҳати ҷисмонӣ тайёр кунем. Аз ҳамин ҷиҳат бозӣ ба бозӣ сатҳи бозии бозингарон суст шуда истодааст ва ба ғайр аз ин, бозам такрорам шавад, дар хатти дифои мо бозингарон барои талаботи он вазифаҳое, ки дар назди даста истодааст, барои иҷрои онҳо сифати варзишашон, сатҳи варзишашон кам аст. Аллакай дар се бозии охир чор зарбаи 11 метра, ба ғайр аз ин боз хатоҳои дағале, ки ҳарифон ба дарвозаи мо гол ба самар меоранд. Фикр мекунам, асосӣ ба даст наовардани натиҷа дар бозиҳои ҳамин хатти дифоъ аст, ки ба хатогиҳои дағал раҳ медиҳанд. Ва баъд боз як чиро қайд кард, ки имрӯзам фикр мекунем, дар қисми дуюми бозӣ довар ба дарвозаи мо 11 метраи шубҳанок таъин кард. Дар он лаҳза дарвозабон Годсон ба туп парид ва ҳам тупро расид, ҳам бозингарро. Баъди тупро расидан, баъд ба бозингар расид. Фикр мекунем, ҷаримаи 11 метра шубҳанок буд. Бовар кунед, та моҳи апрел мо бурида натонистестем. Ин ғалаба хеле мушкил буд барои мо, буридан дар кор буд, барое ки ин команда барои паридан команда ҷамъ кардагӣ набуданд. Ин команда баромад мекунад, соли дигар насиб боша, высший лигада баромад мекунад, дисциплина дорад, ҳама чиз дорад. Моҳи апрел баъди ҳамун коронавирус шудана мо камакак ай ритм буромадем. Хай, иншолло, баъди ин бозӣ ки буридем, бо ирӯз ғалаба ба командаи Хатлон. Хатлон команда нағза, сеюм ҷой дар афтодааст. Мо ирӯз ғалаба кардем, дерби, хатлонский дерби гуфта, нағз буромад бозӣ. Хай, мо ғалаба кардем, хай, насиби мо буда ирӯз.